سرباز در جایش موند. تو درباره همین یگان چیز میدونی؟ راستی گپ من درباره این یگان معلومات ندارم. پس چرا میرسی؟ درباره‌اش یگان معلومات داشته باشم. نام جوشین حاضر معلومات میدیم. خوب شده است، ببخشید. و бинандагони азиз айни ҳол мо тарзи дуруст кушодан ва ҷамъ намудани автомат калашников 7.62 мм-ро нишон медиҳем. хоб шурӯъ мекунем аз тирдон. тирдонро иваз намуда муҳофизро мекушоем. қулангдонро ба қафо кашидане ба истилоҳи дигар гӯем зарижат мекунем ва дар зери кунҷи 45 градус тафтиш мекунем ки оё тир дорад ё на. надошта будааст. хоб баъдан сумбаро аз автомат ҷудо намуда ва сарпуши қути милро ҷудо намуда баъд симпеч. хоб ана ин қисматаш билохира найчаи газиро ҷудо менамоем ва ҳамин тавр ба фикрам тамоми қисмои автоматро ҷудо намудем. хоб боз бо ҳамин тартиб ҳамаашро ҷобаҷо менамоем. бинандагони азиз гуфта наметавонам ки 100% аз ӯҳдаи ин кор баромадам, вале ба ҳар ҳол иҷро кардам. хоб биёед аз мутахассиси ҳамин соҳа капитан Наврӯзи Аҳмадхонро даъват мекунем ба назди худ то ҳар як қисмро ба мо фаҳмонад. акнун мо бо як тартиби муайян ҳар як қисми ҷудонамудае ки аз автомат ҷудо кардаем, яъне ба бинандагон маълумот медиҳем ки кадом вазифаро иҷро мекунад. меравем. ин найчаи газӣ номаш вақте ки мо тира ки задем ба ин тири гази зиёдӣ ба инҷо ба камераи газӣ омада ба даруни найчаи газӣ дар даруни найчаи газӣ ҷойгир мешавад қулангдон бо қуланг. инро пайваст мекунем. вақте ки мо тира ки мезанем тир меояд, гази зиёдӣ аз ин пулия пайда мераваду гази зиёдӣ ба даруни камераи газӣ омада қуланг дар даруни ин аст. қулангро тела ақиб тела медиҳад. ба навбат симпеш қулангро пеш тела карда бо омада аз инҷо аз магазин хеле гуфтам симпечи оҳани дар ин дарун симпеч аст. симпеч тирро ба боло тела медиҳад. аз нав тирро гирифта дар мил ҷой мекунад. баъдан вақте мо курокаҷа қидем зер карда баъд ин бо айсари нав бо ҳам хел автоматик кор кардан мегирад. яъне ба таври автомат. бале ба таври автоматик кор кардан мегирад. номи симпечи оҳанӣ. вазифаи симпечи оҳанӣ қулангро ба пеш тела додан аст. вазифаи сарпуши мил ин дар даруни автомат аз чанг ғубор дигар чизҳо надаромадан вазифаи ин ҳам вазифаро иҷро мекунад. ин муҳофизро маҳкам карда вақте мо муҳофиза ки маҳкам кардем мо тир паронда наметавонем автомат. вазифаи сумба. ин сумба барои тоза кардани даруни мил ва дигар узвои автомат мебошад. яъне ба истилоҳи дигар шомпул. бале шомпул. ин тавр ҷо мешавад. хоб ин то чӣ қадар масофа метавонад тираш равад? то 500 метр то 500 метр душман наметавонад аниқ ба нишон расад. аз дурии тир то 1500 метр меравад. яъне рафта мерасад.
барои автомат 7-16 мм мегӯяд ки ғунҷоиши қутри ҳамин 7-16 мм аст. ғунҷоиши тирдон 30 дона тир мебарад. яъне 30 дона тир Бале, 30 мебарад. дона тир мебарад. хуб ин автомат ба фикрам ҳам ба таври автоматӣ тир холӣ Бале, мекунад, бале. ҳам дар ин ҷо муҳофиз аст. Муҳофизе ки мо покза маҳкам кардем, ин тир парвонда вақте якта поён кардем, ин ба таври автоматӣ тир мепаронад. Вақте ки мо покза поён кардем, ин ба таври автоматик. пайдарпай Пайдарпай. якдонагӣ тир мепаронад. Баъд Якдонагӣ. автомат аст, мо бар ин автомат қатшаванда аст. Қатшаванда аст. Ин дар вақти дар мошин, дар чархбол савор шудан, ин барои мувофиқ барои мувофиқ будан. бигзор дар фазои соҳибистиқлолии кишвари мо ин яроқ ҳеҷ вақт истифода нашавад. бигзор Тоҷикистони азизи мо ҳамеша софу беғубор, фазояш сулҳ бошад, истиқлол бошад, ваҳдати миллӣ поянда бошад. ин буд як маълумоти кӯтоҳ дар хусуси автомат Калашников.